ҳама ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯза видео аз рубрикаи лекин дӯстон, ин видео аз дигар видеоҳои ин рубрика як фарқият дорад. Фарқияташ дар он аст ки муаммоҳои даҳшатнокай дар ин видео. Лайк монданро фаромӯш накунед бародар, агар ки интизор бошем баромади видеои ояндара ва фаромӯш намекунем ширкати Парвоз Авиара. Ин ширкат ба шумо имконият медиҳад ки граница гузашта биёем барои ҳуҷҷатҳои худтонро тахқиқ кардан дар Федератсияи Русия. Ва як бартарияти ин ширкат дар он аст ки шумо метавонед граница бигзарен чи ба самолёт, чи ба мошини майда ва ҳамчунин авиакасса доранд. Билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон бо нархи хеле ҳам дастрас. Парвоз Авиа. Селена Далгата Лопес. 22 апрели соли 2001 аз Алвара Обрегона ҳамин духтар бо номи Селена беноми нишон гум мешавад ва дар Мексика ҳангоми намоиши ахбор дар бораи ӯ эълон мекарданд ва мегуфтанд ки касе ки ягон хабаре дар бораи ӯ дошта боша ба шахсҳои дахлдор бирасонанд. Хай медонем шумо ки ягон чизи оддие, лекин чӣ қадар ин кор ёрдам мерасона, инша дар давоми видео мебинем. Лекин бо хотиррасон мекунам ки ин барномаи расследование нест. Яъне ки албатта чунин усул барои дарёфт кардани ин духтар кӯмак расонида наметавонад. Ва мо мегзарем соли 2020 аз соли 2001 вақте ки Facebook дар байни ҳамагон паҳн мешавад. Лекин рӯи ҳамин духтар Селена дар хотираи одамои ӯ вақта мондагӣ буд. Албатта ки одамо калон шуданд, калонош пир шуданд. Сурат дар хотиршон мондагӣ буд, чунки ҳангоми тамошои мультик дар байн новости сар мешид ва ҳамира эълон мекарданд. Яъне ки соли 2020 вақте ки Facebook популярни шид, па Facebook дар инҷа причом. Яъне ки дар друзияҳои истифодабарандаҳои Facebook ҳамин зан пайдо мешавад. Ягон кас намедонад ки чӣ гуна ӯра ба рафиқӣ қабул кардагӣ, ба ёд надорад. Лекин рӯи ин зан хеле ҳам шинос ба назар мерасад. Ва чизи ҷолибиш дар инҷа ба ғайр аз руш оне буд ки номаш Селен Делгада Лопес. Акнун дар инҷа муаммош оғоз мешавад ки чӣ Селен зинда будай ё ин ки баргаштай. Вапше савол ки и ҳамоай? Лекин не. Баъде ки таҳқиқот мегзаронанд, маълум мешавад ки и сайти ким кадом мошенникҳо, яъне ки сайти реалии худи одам нест. Барои чӣ? Дар аввал гуфтем ки одамо намедонистанд ки чӣ хел ира ба друзия қабул кардагиянд, чунки ида друзиҳошон буд. Барои чӣ хотир и хел хулоса мебуранд. Дар Facebook ҳангоме ки одама дар друзиҳо дабавид кардагӣ бошӣ, дар ҷои дабавид в друзиях просто имконияти сабши навиштан мешавад, дабавид друзия не. Ин одамда дар ҳамон кнопкаере ки дабавид в друзия ба ҷои он сабшини мебуромад. Просто может ки ягон группаи хакеро кардагӣ бошанд ин кора. Ва одамо хиёл мекарданд ки и дар друзиҳошонай, лекин не. Просто аз пешон мебаромад, хиёл мекарданд ки дар друзиҳошонай, барои ҳамин кнопка набуданд. Акнун дар инҷа савол ба миён меояд ки кия и одамо ки худшона ба ҷои Селена карданд ва мақсадшон аз ин кор дар чӣ буд? Шахсере ки зиёда аз 20 сол беному нишон гум шудагӣ. Лекин беғарз аз ин муаммо бо сайти қалбакии духтар, ҳамун канале ки дар солҳои гум шудани духтар дар бораи ӯ объявление опубликоват мекард, як чанд қадар пеш аз сайти қалбакии духтар баромадан дар Twitter як видеои хеле ҳам аҷиб паҳн мекунад. Munch, munch, time for a munch, crunch, crunch, munch, munch, crunch, crunch, munch, munch, crunch, crunch. Як чанд қапас гаштаи видеоро удалид мекунанд, лекин чизе ки дар интернет меафта, дар интернет ҳамеша мемонад. Дар инҷа фақат савол пайдо мешавад, барои чӣ хотир ӯ ин кора кардан, мақсад дар чӣ буд? Ва дар ҳамин лаҳза ин кор бозам муаммош зиёдтар шидан мегирад. Ҳангоми ин канали панҷум чунин кора мекунад, бисёр давом мегӯянд ки агар ки ба хотир ягон реклама ё ки ба хотир ягон мисол ба забони имрӯзаи худмон бигӯем хайп шиданш агар ин кора карда бошад, пас ин хеле ҳам пастии одама нишон медиҳад ки нахуд дар барои одами гумшудагӣ ту бихези хайп кунӣ. Ва дар инҷа бо версияҳои дигар пайдо мешаванд ки вообще таи духтар гумшудагӣ нест. Как такое возможно? Барои хотире ки агар ки гумшудагӣ боша эълон кардагӣ буданд, пас чӣ ба ягон наздикҳо хешовандош ё ки ягон одами пайдо нашуд ки дар бораи ягон маълумот надода бошад. Агар ки дода бошанд чӣ? Не ки надона ҳеҷ кас. Ва саволи дигар дар инҷа ба миён меояд ки агар ки действительно гум нашуда боша, пас ин сурати кие ки ин қадар сол дар ҷустуҷӯ қарор дошт? Сурат аз касе ҳаст ку? Албатта ки дар ин савол имрӯз ҷавоб дода мешавад ки искусственный интеллект қатъи мақсад просто сохтан як
задача мети я одам бисоз, одами искусственный интеллект одамиро месоза ки вообще вуҷуд надорад. Лекин мо фаромӯш намекунем ки кор соли 2001 шидагӣ буд. Фикри ҳақиқатона шумо худтон дар комментария бинависед. сартон ҷӯш шуда бошад дар ин ҷустуҷӯ метавонед рафта як истироҳат кунед дар ширкати шифо ҳиҷома массаж фитабочка бепул карда метавонед. Ҳамчунин доранд лавозимотҳои динӣ, ҷойнамоз, тасбеҳ, китоби қуръон ва бо доруҳои гиёҳӣ метавонед аз уҷа дастрас кунед. А условие ки фитабочка ва массажа ҳиҷомаро чӣ гуна бепул карда метавонед, бо рақамҳои дар болои видео буда тамос кунед, мефаҳмонанд. Призрак дар такси. дар такси кор кардан бисёр тарафҳои хатар дорад. Якумаш ки ту дар сари чамбар дар болои ду чарх дар дохили як гроби оҳанӣ қарор дорӣ. А дигараш ки шабай ва дигар одамода агар дар шаб хатар аз берун боша, таксистода метавонад ки дар дарун боша ё ин ки маньяк тасаввур кунад агар. Лекин дар ин таксисти ҷопонӣ хатар дар дохили мошинаш буд, лекин дидаш намешед ва вообще ин хатар ҳисоб мешавад ё ин ки не. тамошо мекунем, яъне ки чӣ гапае. яъне ки таксист меиста то ки пассажир савор шавад. шумо хуб тамошо кунед дара. Бале, дар кушода ва пӯшида мешавад, лекин ҳеҷ кас дохили мошин намешавад. хеб фикр мекунед ки мумкин ягон кас дара кушода гуфта ма намешинам брат, дара мошинат бу мекунам, мисол. лекин гап дар он ае ки тавассути камераи видеорегистратораш ки дохили мошина камера мекунад дар таксиё дида мешавад ва шунавида мешавад ки шофёр мегӯяд ки вақтҳои ба хона баргаштан одам бисёрай. Савол ба тарафи кӣ гуфтеста буд? Худ ба худ? А мумкин е ки худ ба худ нагуфтеста боша. Пас кира гуфтеста? А дар ин савол боша ҷавоб метиҳад соя. Чӣ хели соя? Сояе ки дар сидени қафои мошин пайдо мешавад ва баъдан гум мешавад. Так бо фикр кунем ки чӣ сояи чӣ метавона боша? Ягон призрак ё ин ки шахсе ки шофёр бо ӯ суҳбат кардааст. Лекин аз ҷои технически мо ин сояро пайдо шуданаша фаҳмонда метавонем. Барои он хотире ки вақте ки мошин вориди туннел мешавад, соя пайдо мешавад. вақте ки аз туннел мебарад, соя гум мешавад. Пас метавонем бигӯем ки хеб просто ба хотири туннел, не ба хотири туннел будро дар пушти сиденет одам пайдо мешавад. Так ҳоздаи саволи ма шофёро дар шаб агар тамошо кардаста бошанд, уже мумкин пастайна дигар артиба нигоҳ кунанд. касе ки лайк мондагиай бигзор ки дар дуруи мошиниш ягон соя пайдо нашавад. касе ки мондагӣ нестай, ами дихта пайдо шавад. в смысле дихта, ман якҷо медонам ки дихтарай. яъне ки дар аввал соя буд, а айни замон боша мо на танҳо соя, вақте ки видеоро пеш мекунем сурати зан дида мешавад. Дихтараш як дихтари ёш. шумо чӣ фикр доред? Ин метавонад ягон шахсе бошад ки дар туннел мурдагиай, барои ҳам хотир дар мошини ин одам ҳангоми ба туннел ворид шудан мебаромад, ё ин ки просто видео сохтаа. фикрҳои худтона дар комментария бинависед. кӯҳи даҳшатнок. як тиктокер бо номи Эндрю як чизи ҷолиб метавонад ба навор бигирад дар кӯҳе ки ҷойгирай дар Канада. ва Эндрю мегӯяд ки ҳаёти ӯ тамоман тағйир ёфт ҳангоме ки ин одами азимҷусара мебинад, яъне ки великан меган ку русо. албатта ки дар нигоҳи аввал и даҳшатнок ба назар мерасад ки ӯ қадар кӯҳе ки аста дурай дар болои ӯ одамай ва одам намоёнай. ӯ чӣ қадар аз имҷуса метавона бошад? тоқат накардам. лекин даҳшат боз давом меёбад. яъне ки Эндрю видео паҳн мекунад дар тиктокаш ва мегӯяд ки ӯро аз ЦРУ пайгирӣ кардаистанд ва корҳои худша чӣ хел доказат карда метавонанд. яъне ки барои ин гапҳоро гуфтан бояд ки тасдиқ дошта бошӣ, правилно? Бале. ва ӯ чунин тасдиқ мекунад ки дар рости хонаш як мошин меиста фақат ӯро пайгирӣ мекунад ва як марда ду бор рӯи ҳам дид. пас чӣ чо кадай ба як каса ду бор бинӣ? ина мара шумо ҳар рӯз мебинед ку? ба ман агенти СРУ-ям ки? Что? барои тамошобин ин ҳолата бозам ҷолибтар мекунад оне ки тақрибан як моҳ аз интернет гум мешавад ва бармегарда июни соли 2022. бахшиш хав, лекин чӣ видеоҳоеро ки ман дар интернет партофтам, ино ҳамаш дурӯғ буданд.
یا تنها برای وحش کردن بود؟ дар ҷа фикр кунӣ хай тамом ин ақоилиш дай фейк карда тақоилиш дай лекин тамошобинош ба мисли тамошобинои мавори Канҷуков дарҳол ҳис мекунанд як чизи ғайриоддира дар ҳамиҷа як чизи ҷолиба ин чӣ буд яъне ки ҳангоме ки Эндрю и гапа мегуфт ҳамеша ба як тараф нигоҳ карда гап мезад и ба мисли он ба назар мерасид ки дар таги ягон чиз истода аз рӯи чизи хонда гап задистай яъне ки ба мисле ки гӯё касе тра маҷбур кардаиста бошад ки ягон чи бугӯй ва ӯ фикр мекунад ки мумкин е ки ира агентҳои ЦРУ маҷбур карда бошанд чунин гапҳоро бигӯянд. Ҳоло шумо дар рӯи экранатон сайти худи ҳамин одама дистен баъди гапаш бо як ду видеои дигар паҳн мекунам. Якум видеош 10 рӯз баъди и қоил шуданаш партофта мешавад. ممکنه که من دیگه ویدیو نبرارم. ویدیوهای من دروغ نبود. چی؟ تل انگولی قد دروغ میگوی؟ تو میگه فیکه تو میگه فیک نیست. اینو چک پیکو همه هست نگه اساس نالیچکا نه نالیچکا додагиаша яъне ки ҳамаи корҳо навиштаҷотҳои ӯ дар таги видеоҳош ва гуфтаҳои ӯ тамошобиноша подписчикоша бозам нигарон мекунанд ва дар болои ҳамаи гуфтаҳош Эндрю боз як видеои дигар аз ҳамун кӯҳе ки тамоми историяш оғоз шид аз ҳамунҷа мепартояд. Албатта ки ин дафъа дар болои ин кӯҳ ягон одами азимҷуса дида намешид. Хеле мумкин е ки туалет рафта бошад, лекин дар ҷои ӯ як бино дида мешавад ва баъдан дар бораи ӯ ягон хабаре пайдо намешавад. Чиво реально уже даҳшатнок мешавад. Бисёр одамон фикр мекунанд ки мурдай. А мумкин е ки реально ЦРУ боша ва историяи ӯ рост боша. А мумкин е ки набоша, историяш дурӯғ боша. Ва бисёр одамон мегӯянд ки худаш як персонаж сохта буд. Яъне ки персонаж сохта чӣ? Яъне ки одам худаш сохта не. Одама як барои проект ҳамчун актёр мисол месозанд я одами дига вообще. Он ки худаш худша персонаж ҳамчун барои махсус проект ки ҳамаро оварда бо ҳамаи ҷо бирасонаву ҳамаи историяи ҷолиба дар байни мардум паҳн кунаву баъдан гум шава аз интернет шитоби халқ абсуждат кунад. Но барои чӣ агар ки хел боша? Сабаб дошта боша ку бояд ҳар кор. Бардора фикрҳои худтонро дар комментария бинависем ва бинависем ки чунин историёҳоро дар борашон гап задан дар ҳамин рубрикаи даҳшат чӣ гуна? Агар розӣ бошед лайк ҳамонен ва ҳамада хайр то видеоҳои оянда.